Салом алейкум. Бародару, хоҳару, апоҳо, акоҳо. Имрӯз мо қад шумо дарсҳоест ки чап гуфтани программаро сар мекунем. Сабаби дарсҳоро сар кардани ма дар чӣ буд ки дар простори ютуб ман аҳамият додам нашот ҳамин программа дарсҳо беҳад бисёранд, лек бисёраш бо забони русияву англисиям. Ман ният кардам ки ҳамин программаро ба забони тоҷикӣ ба мардуми худмон пешкаш кунем. Марҳамат, тамошо кунен, ёд гирен, кор кунен, идеяҳои худтонро тариқи ҳамин барнома, ҳамин программа ба площад кунед. Ин программа дар чӣ сфераҳо истифода бурда мешавад? Дар сфераи дизайн в основном, дизайни мебел, дизайни интерьер, дизайни экстерьер. тариқи ҳамин программа мо метавонем ки дизайни хонаро тайёр кунем,